ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат кадрҳоеро ки ба вазифаҳои роҳбарикунанда дар ҳайати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати кишоварзӣ ва шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон Ризоӣ аз вазифаи вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод ва ба вазифаи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Каримзода Саъди Ғафор, вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзозода Музаффар Бурҳон, муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. ҳамчунин бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳошимзода Раъно, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистон Муини Мавсума, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстон Маҳмудзода Қаюмҷон, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истиқлол ва Муҳаммадзода Шӯҳрат, раиси ноҳияи Аш таъин гардиданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Мирдадо Зариф ва Зоҳидзода Даврон, муовинони раиси вилояти Суғд ва Маҷидии Бахтиёр, директори генералии корхонаи муштараки Тоҷикистону канадагии масъулияташ маҳдуди Апреловка дар шаҳри Гулистон таъин шуда. зимни мулоқот президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои таъин гардида ҷиҳати таҳким бахшидани раванди омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, татбиқи нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ, таҳия ва иҷрои нақшаи чорабиниҳо вобаста ба амалигардонии солҳои рушди саноат 2022-2026, иҷрои ҳадафҳои созанда ва татбиқи сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат дар самтҳои таъмини амнияти озуқаворӣ, бахши аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон, вусъати корҳои ободонӣ, истифодаи оқилонаи замин, хусусан заминҳои корам ва заминҳои назди ҳавлигӣ, гирифтани дусе ҳосил аз заминҳои обӣ, рушди бахши кишоварзӣ, баландбардоштани сифати маҳсулот, ҷалби сармояи хориҷию ватанӣ баҳри рушди соҳа, дастгирии соҳибкорӣ, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти бо сифати кишоварзӣ, рушди соҳаи агросаноатӣ аз ҷумла тухмипарварӣ, зироатпарварӣ, чорводорӣ, тақвияти фаъолияти муассисаҳои маориф, тандурустӣ ва фарҳанг дастуру супоришҳои муфид доданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба риояи ҳатмии талаботи қонунгузории мамлакат, боло гузоштани манфиатҳои миллию давлатӣ аз манфиатҳои дигар, пешгирии амалҳои ғайриқонунӣ вобаста ба суистифода аз мансаби давлатӣ, қобилияти баланди роҳбарию ташкилотчигӣ, мусоидат ба рушди бештари иқтисодию иҷтимоӣ, тақвияти ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ, ҷиҳати вусъати тадбирҳои бунёдкорию ободонӣ, иртиботи доимӣ бо мардум ва ҳалли саривақтии мушкилоти онҳоро талаб намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Зиёзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зиёзода Сулаймон Ризоӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод намудани Маҷидӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маҷидӣ Бахтиёр Саидаҳмадзода бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд озод намудани Ҳошимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳошимзода Раъно бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд озод намудани Зоҳидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зоҳидзода Даврони Абдуқодир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 26 январи соли 2022.
фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод намудани Мирдадо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Мирдадо Зариф Мирмуҳаммадӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Каримзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Саъди Ғафор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 январи соли 2022 дар бораи муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Мирзозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирзозода Музаффар Бурҳон муовини якуми вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Зиёзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Зиёзода Сулаймон Ризоӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Каримзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Каримзода Саъди Ғафор вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин намудани Ҳошимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Ҳошимзода Раъно иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд таъин намудани Муинӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Муинӣ Мавсума Муинзода иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд таъин намудани Маҳмудзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Маҳмудзода Қаюмҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи Ашти вилояти Суғд таъин намудани Муҳаммадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Муҳаммадзода Шӯҳрат раиси ноҳияи Ашти вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Мирзозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирзозода Музаффар Бурҳон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.